салом дӯстони азиз, пеши оғози видео мехоҳам бугӯям ки дар канали мо конкурс рафтестай ва барои иштирок кардан буд рӯи кадом одамоеда ки ман подписатсия кардагим подписатсия кунем ва шояд шумо соҳиби яке аз тӯҳфаҳои мо шавед. Аку видеоро тамошо кунед, лайк монед. Минула баҳри маддат дурӣ, ай дур нигоҳ кун. Мебора заҳри борон, тари оди тароҳам. Осмони беситу разорм, сарҳад симхор дорад тош. И 30 солам гузара, оқибат бояд бо ма боши кош. И 100 солам гузара, нашав агар орзуҳом амалӣ. Сайд байтову далӣ, дигар нестаю тарӣ. Олмон дора парӣ, тари неста италӣ. Бояд ҳаво парӣ, роҳ ба сӯи парӣ. Корча нишон додам ман, муҳаббата байни мо куш. Сидқан ай дилам раҳмат, ки малабуд да димоғаш. ҳар ҷода мебина номаш, бояд намекам бахтам ромаш. Ака ҳичкира номаш наметон. Тамошобино медонем мис сковородкаи мо вайрон шудагия, хеле ба корча тоза кардагианша, ҳамо мечаспам. Ма спори тухмам пазем даже мечаспарам, мегӯям неш мо пухта натонистен ҳичира. Мо қадим марша ки не ҳамихе бори сковородкай. Ҳоли шарт кардаги мега оз ма мои мепазим кани агар начаспа мега ма короче шумо бой доди агар ки бичаспа рамнои сковородкаи нав мехара. Так что может дать мекнема Дилафруз. Мо чизе паде мечаспам. Сосиска даже, барои ки уже я ҳафта зиёд шудам хали штади сковородкамон. Мода бо иштиёи том тамошобинон шумодам агар авқот хӯрдаиста бошем. Дӯстони азиз, ин сурата барои чӣ мондум? Барои бисёриҳо маро менависед ки шумо ин қадар оилаи калоне, яла али шумода мераса. Нигоҳ кунед тамошобинон. Яла али даже мода зиёдтӣ мекунад, ин баъди хӯрдан монай махсус барои шумо ҳамин сурат гирифтам. Барое ки ҳама масалан дар хонаи мо як чӣ намехӯранд, як кас як чии дига мехӯрад, авқот кам мехӯранд. Ҳамин одамои калон авқот мехӯрем тамом. Барои ҳамин зиёдтӣ мекунад. Салом дӯстони азиз, 14 март. Кӯдако ҳама чия дар берун партофта будан, ҳама чӣ тай барф мондай. Анама хеле садбарготаги барф. Ҳама ҷо барф бурида. Инай гулои ман нарсис калон шуда буданд ки дарахт вай када буд. Гул када буд. Садбаргу барф када буданд ки барф омаду барф омад. Вай балоное ки ма гуфта будам гул мешинонам, хайрат нашинонидам. Барф задиста. Дарахтон. Хай ҳоли пагаҳам барфай. 2 рӯз баъд тамом. Духтаро ман ин рӯз шӯрбо кардам. Рӯзи барфида гуфтам шӯрбо хӯрам. Дилҷигарашон гарм шава. Хатия кӯдако дар хонаи мо шӯрбо намехӯранд. Ман мехӯрам, Маша мехӯрад, дадаш тамом. Исфандиёр ино не. Ягон гӯштша нахӯранд агар тамом. Картошкаш даж намехӯрам. Шӯрбо короче пухтаистам мози картошкаша надухтам ва соат 12 Раҳмоналӣ настем ки обед. Якум бор вовремя саати 12 да. Кай вовремя боша намебиёяд да? Кай ки обед напухтагем ҳамон вақт вай бояд биёям. Баъд чӣ кардам? ҳоли ответ надодам. Хеле гуфтум дар берун барфай. Ман намира сивдида мемонам. Ҳама кнопкаҳоша мемонам. Дик намедонам чува бо и гарм намекунад, фақат шамоли хунукӣ метиҳад. И хонам хеле яхай. Тамошобинон бовар кунед. Ҳамира мемонам, ҳеҷ фоидаша нафаҳмам, бо мекашимаш мебурам мерам. Вай на ин случай Дилафруза инҷо овардем. Барои ки равшан мебуроям, хеле чапа мешавад. хонаи морозильникро инҷа ки рист мекунем, мак мегӯям ки инҷа гарм шава, кушом калидорам гарм шава, ки не ин намешава. Калидор ягон ҷои чӣ надорад, печка ки гарм шава. Розетка дорав, печка нестада инҷа ба ҳамин хотир инҷа хунукай. Вайфай мо инами кунҷда
дилҷигарашам мекана равшан аз ами мепартоя бо мемонем. Як бибинем эфир мурд мефаҳмем ки равшан омадай кандай партофташа. Ва иҷа ҷои ами вая либосои одамои калон беғарз ай ки бугум ма Фаромарз Раҳмоналӣ ҷои либосои муайя ҷои либосои кӯдако ини хонада Дилафрӯз ай Шарафай бошкафи ки астай Исфандиёр ана маша хай боло хонаи худаштай. Хоса ин хона вапше гарм намешава. Ман мегӯм ки ин хонаро гарм кунам даракшом ин хона калидор камтар гарм шава ки не гирон намеша каручи аммо чиай номаш кондитсионер я солҳои гирон мешид ҳози ман намедонам чӯа гирон намешава. Ва ин хонада мегӯянд телевизор буд киҷоши зимистони якам омадагим онҷа телевизор часпонда будем ку ва як хонаи кӯдако дровардем телевизора ва дар хонаи кӯдако телевизор будагира мо фарохта додагем. ин хонаи кӯдако аҷа оста мегирезӣ ки капанда тамом равшан мехапи тамом дигар. Ва духтаро ман дарома вақте ки омадам алиш кардам оли румтур ягон рӯз мекунем нехел даро оҳани дарои оҳанӣ гуфтем дарои оҳанӣ гуфтем тилоам надорем ака ҳавасмон кард дарои оҳанӣ агар не даромо дарои инами сафедора хайрият ман алиш накардам ними ҳардуша даже трезоли отдельная темая духтаро трезо отдельная темая трезора ма сарма говҷиқит алиш кардам. Трезомон сафеди хушранги ҳамин буд калон калон оишош калон калон таваққа ҳуй мешед леки пластика ҳавас кардем мо ва чӣ кардем намиёра ҳамаша алиш кардем якм мо трезора кардем баъд дарора кардем. Хайрат очиради вай дарода ма бедор шудам фаҳмидам ки ин чиз дар кор нест пластика чиз ҷое ки чӯ ҳастай пластика вапше и пластикои бо китайский худмон на ҳаво медрояд трезора руст мекунем об мечакай болошон ай гармира беҳадаму трезои чӣ хуб бигиянаму чӯвӣ ва мо и дара алиш кардем якм мо ҳами дара алиш кардем ҳами дарпӯши тададанг мешавад даркушои дагаданг овозиш намешидан яъни як сол авлира мо мондагем крем любой чи хай балзам чиз дар кора дарму ҳами мо кардагем ки ҳами ҷиғ биғ миғ наган не ки овозиш як гап дарпӯшиш мепӯшиша мягки мепӯшиша дадақ мекунам ҳами хона меларза хулоса тамоман ҳамиам хама пусаймон шудам ай ҳами дар айнами трезо духтаро ай трезо ба дараҷаш 4 треза ман алиш кардагем ай хона ай хонаи зал ай хонаи кӯдако ва ай хонаи пушт кӯдако да иҷа чӣ кор доранд ва беҳад пусаймон шудам кошки ки намекардам ягон чиша алиш ай беруни нанам хеле дарай на не ки бозам ҳамон проблемаи овозиши хушру маҳкам эхе кӯдако чӣ хе мешаванд руст намешава бай нехе мекунанд а дарои чӯбӣ чӣ хе мягки руст мешиданд ва она трезоам ки алиш кардам тамоман нафоридаг ман хато кардам даро сарости машидам ами омадам сразу ам дикаб буда дар треза алиш кардам тамошоби ноҳоли авқоти мана пухта уже авқот омад ҳамсоя дорӣ чӣ ғам дорӣ метавонӣ даже авқот накунӣ урз як карсон чаям хеле рӯй карда будак бо авқот карчи гуфт чихе дар хонаи хоҳарам ташкилӣ будай ҳамсин фоша файрод карда баъди 20 сол чихешта ҳамсин фоша дидай яша 20 сол нанда будай чочали будай мо хай нафаҳмидем оча бентен жвачка пачка овард ва ҳозир омад ки гуфт ки хеле авқот Раҳмоналӣ овард гуфт ки рай чӣ овард май бозор гуфтем турғана кадом ҳамсоя рӯй кадай бентен гуфт и сеюм авқотай барои вая меҳмонон ман гуфтам значит и якум авқот шонай оли значит ирӯз ош бояд ждат кунем хай гӯштбирён ждат намекунем баъди ҳамсинфо вряд ли гӯштбирён монава хай ошуш мумкин меомада мерасида боша авқоти худам амӯз тайёр шудагия то авқоти ҳамсояро хӯрданам ман авқоти худам сурат мегирам ва озо мебарамшон шурбо чӣ хеле мебинед вай не хеле гӯшти устухондор қатӣ шурбо кардам
Я 3 соат жуштагия, салат ва кулча. Ва обязательно арси кола. Ана тамошобино бо алоу саршид. Печкаи ужаса майҷа гирифтанӣ будам, ҷарабра насхушру бо тоза катани димдиолашабине. Не ки 14 март хеле ки барфборӣ бо печкада мо алоу кадем. Не ки боша кумромон тамом шуда ки чу ҳар ҷо ёфтестем, чизе ёфтестем дохтестем. Я тапчикая мапчикая чанд тапчикая ма рафт эхе нигоҳ мекунам дуруға гуда кохшонам те оча я таяи нестай амраш нестай мегам амҷа тапчикои ма сохтаистиам хона пушакон хавали ба красовкиҳо ята мерам ай Рамонали ай Шараф ай Фарумарз чизе ки бедаркурай то 2 рӯза барфай то 2 рӯзаи печкаам хеле чизо килока карфкаи тахм тамошобино ана хонаи ҳамсояи алали самбуса омад ҳавохонакай монтадури адиё кидо тамошо карда шиштабдем ва ки омадила маша омад гуфт перекус таксиста чек а инстаграма тиктокай ва ози мо самбуса мехӯрем чӣ хел болаззат тофтистиям дӯстони азиз ин видео фақат хӯрданӣ шид ва мехоҳам иҷа як хӯрданӣ дигаам партом ки бине ки чӣ хел мо чихеле ки бо мегам сармонагоҳ ҷиқид моҳи хирӣ рафтем ва чихе да 95 сомон як моҳи хӯрдем чени 2 сникерс буд размераш шумо бинед подписчика мадам интереснее ки бесте маҷара ҷиқидабнам подписчика мадам интереснее ки сала чансмай ана хосият оли я моҳи заказ кадаге 95 сом нархамади дилой мазадестабад дилом ки биё любой ҷо ман намедонистам ки моҳи 95 сома заказ мекунад хосият не салатики вкусненький тофтестай подписчика ина сазами ма 50 смай айма анаки 95 моҳиро бине баъд лицои таҷмамаро бине иқа сер намешавад нақшикам сер шавӣ ҳар кишак бихӯрем